ассалому алейкум ҳамдиёрани азиз, аъзони гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 28 январи соли 2026 қарор дорем дар вилояти Суғд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати Исмоил дар Бодомзор, дар яке аз боғҳои бодоми ниҳоят калон. пештар ин маҳалла Сомғор ном дошт. дар боғе ки мо истодагем, ин боғ 50 гектар боғ мебошад бодом. аз ин 50 гектар 25 гектараш ба фурӯш меравад анамхел бодомҳои бақувват. анамхел бодомҳои бақувват ки 3 сола шудаанд. 2024 шинонданд, 2025 баста буд. мана 2026 имсол танаи бодом пур аз гул аст. бинед, пур аз гул аст ва имсол худо хоҳад 200-300 грамми мумкин ҳар як ин бодом бандад. сортҳои ин бодом беҳтарин, навъҳои ин бодом беҳтарин бодомҳо аст, бодомҳои Испания аст ва қимат аст дар бозор. нархашон қимат аст, бодомҳои содиротӣ мебошад. ман ҳамдиёрони азиз, сабаби фурӯхта шудани ин боғ он мебошад ки соҳибаш ба Америка рафтаасту нигоҳбин мекардаги одам нест мефурӯшад. мана бинед, аллакай боғ нигоҳбин шудааст, биқаш пору рехта шудааст, аллакай доруашро рехтем ва имсол нашунамои ниҳоят хуб мекунад. худо хоҳад баъд аз 2-3 сол ин бодомҳо аллакай 2 килоги 3 килоги бодом метиҳад. баъд аз 10 сол мумкин 10 килоги ҳам тиҳад. баъд аз 7 сол мумкин 10 килоги тиҳад. чунки нашонамашро бинед, ин заминҳо пеш ягон киштзор набуд. заминҳое ки аз даври қадим як умр бекишт монда буданд. манам хел бинед, мана ҳамин манзараи бисёр зебо, бисёр калон мебошад ва шахсе ки ин боғро мехарад ниҳоят бурд мекунад. мана бинед, она инҷо оби қатрагӣ аст. оби қатрагӣ аст дар инҷо. бинед, таҷҳизоти оби қатрагӣ аз қаъри замин об мебарояд. ин контейнер амборхона карда шудагиаст ва ин тараф боз ваям дорад, трансформаторам ҳаст ва об аз ҳамин қаъри замин мебарояду ин 50 гектарро бо ана ҳамун таҷҳизоти оби қатрагӣ бо об пурра таъмин мекунад. таги 2 сол аст ки аз об ягон танқисӣ нест. дар ҳар як гектар 350 дона бодом шинонда шудааст. байнашон яктанимта хушк шудагӣ аст ки имсол боз шинонда пур карда мешавад. ана ин бодомҳои ниҳоят беҳтарин, боғи беҳтарин. ана коргарҳо, мана ин занакҳо, апаҳо омадаанд то аз ин хас тоза кунанд боғро ва худо хоҳад боғ дар мобайни як ҳафта тоза мешавад. мана бинед гулхонаҳояшро чӣ қадар гулхона дорад. ин маънои чиро дорад? маъноро дорад ки ин бодом имсол ниҳоят гули бисёр мекунад ва ин бодомҳо гулкунияш назар ба дигар бодомҳо дертар мебошад ва аз хунукӣ каме ҳам бошад эмин мебошанд. ин дар 2 сол ин қадар шудааст. бовар кунед, дар мобайни 3-4 сол ниҳоят калон мешавад. мана боз нишон метиҳем таҷҳизотҳои обҳои қатрагӣ, трансформатор ва бинед ки гирди ҳамин боғ бо сетка, яъне симтур 50 гектар ҳамаш маҳкам шудааст. ягон мол намедорояд, коригар дорад, посбон дорад, хулоси гап деҳқон дорад ва доим зери назорат аст. 25 гектарашро агар шумо харидорӣ кунед, 25 гектараш дар дасти дигар одам мемонад ва дар ҳамсоягӣ бо якдигар нағз ин боғро нигоҳубин мекунед. бинед ҳамдиёрони азиз, анамҷо то анамҷо боғ аст. ин дарахтҳо аст. аллакай чӣ қадар 2 сола дарахт, имсол 3 солагӣ дар нав қадам монда истодааст. ҳамдиёрони азиз, шумо метавонед дар ҳолати харидор буданатон ба телефони 92 757 0100 92 757 0100 занг занед. инчунин телефонро дар болои навор мо мемонем. нархаш ҳангоми занг задан баъд аниқ карда мешавад. ин чизе майда чайда нест ки нархро ҳозир гузоранд. нарх ҳангом бо телефон аниқ карда мешавад. ҳамдиёрони азиз, мана марҳамат, 92 757 0100 муроҷиат кунед, ба соҳиби боғ харидорӣ кунед. ба шумо барори кор ва ба ҳар касе ки ин боғро мехарад як ҷаҳон ташаккур.